Ассалому алайкум, бародари азиз. Хуб ҳастед, иншоалло, бародари азиз, кор бурам. Впереди камера на полосу. Худованд соз бошед, тинҷ бошед. Алейкум салом, бародаро. Алейкум ассалом. Хубен, бародаро? Саломатӣ ҳама хуб аст инҷа. Ва алейкум ассалом. Бобои ғариб, алейкум ассалом. Садам, ва алейкум ассалом, алейкум салом. Обод бошӣ, барад. Саломат бошӣ, Рома бародар, Алло баракатон та. Хубен, бародаро? Саломатӣ ҳама хуб аст инҷа. Кор бура ҳама хуб аст инҷа. Хуб, бобои Лангари, салом алейкум. Ва алейкум ассалом, бародарҷон. Аллоҳ. Алҳамдулиллоҳ, шумо хубен, тинҷен? Бародаро, медрен телеграмда, телеграмда чиз кина медрен? Лангари, парвардигор душманота. Иншоалло ба хайра, шери Алло. Зиқ нашен. Зиқ нашен, бародари азиз. Ҳами насиби тақдири мо да чизеро кашида боша, ҳамура мебинем. Вообще зиқӣ накунен. Ҳақ ба ҳақдор мераса, бародаро. Иншоалло ба амри Худо ҳақ ба ҳақдор мераса. Вообще зиқӣ накунен, вообще парво накунен. Иншоалло ба амри Худо, агар ман гунаҳгор бошам, пускай чӣ гапи не, пускай ман ҷавоб бугӯм. Лекин ман ки гунаҳгор ки набошам, иншоалло ба амри Худо ҳамаш хуб мешавад. Барои ҳамқа, бародари азиз, ман дар тамоми ҷо алҳамдулилло гап мезанам, дар тамоми ҷо мегумтон ки э бародарое ки маро ҳурмат мекунен, эҳтиромо мекунен, яқин бидонед ки ман сағираи ҳаромхӯр нестам, сағираи хиёнаткор нестам. Иншоалло ба амри Худо ҳар сухане ки кардам, дар суханам ҷавоб мегӯм. Телеграма да медорем, бародаро, дофтон кунам. Ҳозир, бародаро. Марҳамат, бидорем, бародари азиз, телеграмда. Телеграми ма бобои Лангари. Алло нигаҳбон бошад душман. Душманшо накунем. Шумо накунем. Хубен дига, бародаро, саломатиҳо ҳама хубай, тинҷай, кор бура ҳама хубай охе. Иншоалло ба амри Худо, бародарҷонон, ҳар як чиз вақту соати худша дорад. Шумо вообще парво накунем. Як ҳамин хел аст, ҳамин як ромада задестан аз пуштимо, аз пушмон ҳар гап гуфтестан, таҳмат кардаестан, таваккалшон ба Худо. Чӣ кор намекуна? Салому алейкум, сӯзи пешравӣ. Ва алейкум ассалом, саломат бошӣ, саломат бошӣ, бародарҷон. Далер омад пеш. Не, намеян, на аз куҷо меян? Уно, бародарҷон, фақат фитна. Тамом. Ассалому алейкум. Салому алейкум. Саломат бошӣ, акай Засло. Салому алейкум, бародар. Бародар, гап ки намезанӣ, худ бибро дига, дига мақсад чӣ дар кор ғам додан як каса? Бародар ки гап ки задӣ, гап занӣ, биё марҳамат суҳбат кунем. Мақсад гап ки надошта бошӣ, бародарҷон, чӣ дар кор рӯи экранта мепӯшонем? Ха, бача, мо ягон сағираи чӣ нестем ку. Салому алайкум, акай Лангари, сози, Худованд нигаҳбонат бошад. Ва алайкум ассалом, бародар ҷониҷон, алайкум ассалом. Лабай, ака, лабай, ака. Алайкум ассалом, ака, раҳмат, ака. Шумо хубен, тинҷен? Алҳамдулилло, Худоро шукр. Шумо хубен? Телеграм қади бидро, ака, ҳо, дар эфирам. Хоб, саломат бошед. Ассалому алайкум. Алайкум ва раҳматуллоҳ. Алайкум ассалом, ака, алайкум ассалом. Сози, ака, хубе? Раҳмат, ака. Ту ман нишон дода наметавонам. Ба хайр, бародар, иншоалло. Насрани хуб ҳама? Алҳамдулилло, бародар, суҳбатҳои хуб бошад. Мо дар душмон монакни чӣ гап дорем? Одам ба ақл, одам мефаҳмдаги, ҳама вақт бояд суҳбати хуб кунам, братан. Ҳазор раҳмат, Алло баракат та. Чӣ ҳол дорӣ, Насрина? Чӣ ҳол аҳволатон? Алҳамдулилло, Худоро шукр, алҳамдулилло, Худоро шукр. Шумо хуб? Салому алайкум, баъд ал чӣ гап? Дуруст сӯза, Насрина, хуб? Алҳамдулилло, Худоро шукр, раҳмат, ака. Шумо хубен, иншоалло? Худоро шукр, мешава, ака. Ма ҳамин ранг ҳам бачакои муҳоҷир вор, як бачаи муҳоҷир дар шаҳри Ростов на Дону. Алло баракат та. Ана, акай, ма бошӣ, ма ба Худо, мардак вори тамошо мекунам, ҳам разбори шумо гап парозиша, Лангариҷон, бобош надоела, фаҳмидӣ? Ман намедонам, ҳами СМ Шариф, вало било талло қасам, ҳам одам баъд нами хеле дидам қайдам та разбор кан сар кард ку, ман ҳамонҷа дидам, ки ҳам одам амтари одам ҳаста вообще. Ман бадан ҳам одам намедонистам. Ӯ гапҳое ки ҳам мега, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, рӯ ман нишон додан наметавонам, агар не охи ҳеҷ гапи маъне надорад. Ҳам як гапро таҳлил мекунад, ки ӯ гап фақат дар ҳамн чор гудак адагир ҷамъ карда, нам чор беақла ай ку мехоҳам акун ҳам на дар интернет чия, телефон чия, баъд ҳам медурам мелафан ҳамуҷа. Ман ҳайрон мешавам, ҳамин одам айба намедонад, шарма намедонад, надора ягон ёру ҷура. Ба номи Парвардигор, ман ҳайрон мешавам. Ҳеҷ ка мақсад, бародарҷон, бесоҳиб нест. Ҳар кас ба рости худаш мақсад хеш табор дора, авлод дорава. Яке ҳами фитнашо намедонам. СМ Шарипов, ака, номи чиай? Номи ман Муҳаммад Амин. Акай Муҳаммадҷон, СМ Шарипов, акай Муҳаммадҷон, блогери хуб буд. Мақсад ҳамин масъалаи ҳайвонот, масъалаи маймуну мор, ҳамин хел ҷин пин, ҳамин хеле чизо дар видео мекард. Бобои Лангарӣ. Масъалаи биё, ака, бугум, баъд бо худат гап зан. Масъалаи кино, масъалаи ҳамин хел чизо дар видео мекард. Овозо. Овоз меояд? Ҳозир овозам оместа? Часпидед, чӣ хеле чӣ? Ҳозир овозам наёместа? Мегӯм, ки ин бародар ҳамин масъалаи моро каждам, ҳамин ҷин, ҳамин хел масъалаҳо қати ҳайвонот, қати киноҳо да ҳамин хел чизо қати навор мекард. Як вақт аз байн гум шуд, мақсад набуд дар ми интернет, дар шабакаҳои интернетӣ набуда, ки як вақт набуд ҳамин канал. Ҳамин хелайда паданалат, агар як моҳ истифодааш набар, ту уже пок гиза, дига аудитория дар замин мезанам. Барои хестану бархестан бо чанд қадар мезанӣ, ки мақсад бихеза. Ма фикр мекунем, ки ҳам бародар дигар роҳ ки наёб, баъд ҳами дар гардани мо хиша кашол карда. Ба номи Парвардигор, коми дурӯғ меган, хеле мардак соқ саломат нарава. Ҳам одам баъд ҳамин разборои худ дидам, ки ай чи одам. Ана якумаш, дуюмаш, хай инами инами гап ӯ, хай акоз ягон одам вало било талло бача ҳамаки даву, ки як кора ёрдам, як чанд сумети, мисол, мера реклама мекунӣ, там зиндагӣ дорӣ, мисол, зану фарзанд дорӣ, падару модар дорӣ. Ана ора ана баъд реклама кард, дарди сар намеки намекира бурда чикори кард дар даруни склад, виноват Лангари, виноват Бобоҷон. Хай е мардак ма ами любой дамиам агар блогер бошам реклама кунам, ман сума мегирам. Як кира дав дани лерам бригадира бикшан. Сумак ба ӯ кор надорам охи. Ман қарори ҳар чӣ. Акай Муҳаммадҷон, ин духтарак худаш 2 сол чи дар уҷа кор мекардааст. Ӯ аз рекламаи мо ҳам нарафтааст. Ӯ 2 сол чи дар уҷа кор мекардааст. Просто ино ҳамин гирифтан туғриш кардан дар ма. А так ма ба Аллоҳ меспорам шумо нади. Шарифамо ай, наму Шарифамо ай, валло корои наму ай, акай мардак вори ай, ӯ наму решакӣ дига чӣ ном дора, номаш дар қавр. Охи як гап мега, қатъи хирд як гап мега, ус мебара бо дига гап мега. Мисол Далер бромад гуфти, Далер бромад гуфти, де шер мегум гуфт барои занои тоҷика гуфт 10 та арӯс меғалтонам. Аму эфири инаи Ростова тамошо кун, мардум тамошо мекарди. Аму эфири худат карди яка, ана ман ура аввал ту охир тамошо кардам, дар ина мошина печка гарма кулча карда тамошо кардам. Бо хай мебинам бо як гап дигаем ра валло қасамай лучше яка ама пай яъне хеле паноша бахто ки бахто мардак гори ама ман ало шоҳида бародарҷон Муҳаммад, ман таваккал ба Аллоҳ кардем. Ман аз паси кор борамам, аз паси зиндагии худамам, аз паси видеоҳои худамам бародарҷон. Любой одам мефаҳмидаги мардак гор як гап қатъи мефаҳма. Агар ки ҳам нафаҳма ку то 2 ҳафта ашулаш бихон серано аю гӯш мебурам мера, барои ки намефаҳма охи. Агар ки мефаҳмид, любой одам мефаҳмид. Бале. Хай иншолло, иншолло бахайр ай. Бобош зиқӣ нака бахто. Дар ин ҷаҳон кист бигӯ. Эй, хизматҳои мардумам мебинам, алҳамдулилло мо Москва дорем, 1250 километр то Москва рава, нек мебинам хизмат мекунӣ, Аллоҳ баракат та бахто. Ака Бобоҷон қан шабзана шери нара, молодец. Одамо фарзанди падаршона меоранд дар Россия, эй, фарзанди падаршона меоранд дар Россия фур метаҳанд. Ин мардакон мераванд, мисол меоранд. Манам лично ман такси мезанам дар ҳамин Ростов, ман мебинам, охи ман бисёр одаморо мебинам. Мисол ки дар чӣ ҳолат кор мекунанд. Ки дар кори ҳамин гапи чап лишний зиёд мисол мегира худи хичан ҳамун я маълим доштем, маълими туғай, маълим туғай таълим мекунанд география буд. Саломат бошӣ ака, иншолло бахайр ай, иншолло. Так что бобош зиқӣ накун, Аллоҳ нигаҳбон боша. Нари просто нари. Хоб ака, дар ҳақмон дуо кунед. Ҳамин шумо бори мардбачо бошанд, дар ҳақмон дуо кунанд, иншолло барои мо кифоя аст. Ман дар худ респект гуфтагим мард ба хотири чӣ ба ягон мисол ва Аллоҳ қасам ба блогер не ба ҳеҷ, барои хизматҳое ки дар мисол ҳам одамо мекунӣ. Боз ягон одам хизмата бепул намекунад, фарзанди падартам боша мегӯяд братан, не мана 2 кас фарёд кунад, бо як ҷурам биё кофе бирем, кафе дуюмбора бирем, сембора мегӯм газ ман мерези, баъд ман мерам. Ман дигар кор надорам, ба он мардакор ҳар рӯз одам кашида мегардам, не газай не бензин, ман кор кардам, ман коркунӣ омадам, дамошо наомадам инҷа. Ман безорям инҷа. Ҳар одам мисол бояд дар кор фармонад. Так что бобош, ана Аллоҳ нигаҳбон боша, бака Бобоҷона ҳатман ҳатман қир бирасон, не ки бирасонаш, мерасонам бобош, нарасониш намешавад. Мерасонем иншоалло, иншоалло мерасонем. Аллоҳ нигаҳбон боша, қади бачаҳо дар шахтак вақта бисёр нагирем. Ана бачаҳо бисёр Худо нигаҳбонат. Оли ман дар WhatsApp хеле занг мезанам, ака ман менависам, ман Муҳаммад мара илтимос ҷавоб деҳ. Хоб ака, иншоалло гап ман нест. Муҳаммадам мисол ҷавоб мешавад ака. Хоб гап нест, чӣ бане бародарҷон? Бале бародар, гап нест. Барори кор Худо беғболу накуна, дар ҳифз амонаш нигаҳ дора. Салом мегӯям ара. Омин, саломат бошед. Майли ака, беғболу накуна. Хоб ака. Хоб. Хоб, Худоҳофиз, Худо нигаҳбона. Хоб ака. Хоб, бародарое ки лабе ака. Лабе ака. Хоб, Алло баракатум та бародарои азиз. Аллои меҳрубон баракатум та. Бародарое ки нависондаистен, ягон та ҷавоб дода натонистам, бародарҷоно, узри зиёд, ба хотире ки ана прямой эфирда ки ҳастам, буха ҳашм ба мошинада. Лаба ака. Ва алайкум ассалом, ака, алайкум ассалом. Бародарам, ҳамин ҳамае ки бародар гуфт, таксичӣ ба дайваста, бародарам, ман бисёр дидам, ба телефон як вуҷуди эҳсоси зиндагим ба вуҷуд омад, ба он хотире ки ҳамун Эсек Шарипов вақте ки тоҷик, ман суханҳоро тура ватсапда гуфта будам, бо мегум ки аҳли ҷаҳон. Алло. Ба он мақсаде дигароне ки муҳофиз ҳастанд, чишмои ӯ бино шаванд. Бародар, овозат беҳад паст оместай. Мара дар телеграмам занг зиестай, ака, беҳад овозат паст оместа. Агар ки битонӣ, мақсад, дар пайваст шав, беҳад хуб мешавад. Салому алайкум. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Салому алайкум. О, салом акай Лангари, тенҷӣ? Алҳамдулилло, бародарҷон, шумо созе, хубен, саломатиё хуба, тенҷа, бародар? Шукронаи Худованд. Чӣ ҳол дорӣ, акаҷон? Алҳамдулилло, худоро шукр, бародар, алҳамдулилло, худоро шукр. Шумо хубен, иншоалло? Шукр, шукр, меша, раҳмат, акаҷон, ҳама соз, тенҷ. Саломат бошед. Ягон гап гуфтанӣ доштӣ, бародарҷон? Ҳеҷ не, акаҷон, гуфтам я аввал пурсид кунам, гуфтам саломатит хубай, ҳама соза. Бародар, худо да умру ҷонат баракат дад, зинда бошед. Гап нестай, саломат бош. Як ҷои мо да свет нестай, бахшиш. Иншоалло, ба хайр, зинда бошӣ, ака. Хоб, акаҷон, саломат бошӣ, зинда бошӣ, ака. Бародари азиз, ман дар телеграма монда, телеграмама дай кардагиам. Ҳозир ман телеграмаро мемонам, бародарҷоно, поёнда. Агар ки желание тон боша, марҳамат, бидроен телеграмада. Алло, алло. Алло. Салому алайкум. Бародаро, агар бародарое ки бошад дар телеграма, марҳамат, телеграмада бидурем, пайваст шем, бародаро. Салом алейкум. Ассалому алейкум. Алейкум салом, апаҷон. Хуш омадӣ, апа. Раҳмати калон. Ака, мехоҳам қати шумо, мақсад, дар номертон ҳамсӯҳбат шавам. Марҳамат, гап за, апаҷон, гӯш дорам. Шумо мара дар телеграмам як бор ответия нависондагиимтона. Хоб, иншолло, ма хел ита гап за наметонем? Не, не. Хай, ин хел ки гап за ки натонӣ, апаҷон, ман як ҷода рафтам, расидам, худо хоҳад, иншолло, ба амри худо ҷавоб мекунам. Аз сабабе ки бисёр менависонанам, апа, дигар успетам намекунам, рости гап. Дина дар группа дар чӣ қати бобоҷон 88-тагӣ буданам, қа нависондум, ягон бор нахондем. Бисёре баъд менависонанд, рости гап, апаҷон, дигар успеть намекунам. Худо хоҳад, ответ метум, майлиш, ҳеҷ гапе некун. Майли, хоб, ака, раҳмати калон. Саломат бошед, хоб, апаҷон. Хоб. Ку ҳаст шерои нар, 1000 нафарем, бизанен лайкакотонава. Ку кияй, бародаро, биёен, бибурен, торда суҳбат кинем, э мардум. Биё, ҳаст ягон бародар, бизанен шерои. Бародаро, бародарое ки менависонен, агар ягон гап дошта бошен, мисол, агар эфир да бибурен, бисёр хуб мешавад, ба хотире ки ман ҳашам дар раҳай, мавқа комментариёдо вай кар наметонам. Ами салом алейк, салом алейк, сози бобоишнем, бародар нависон дар Наврӯз. Мисол, агар пеш ки холӣ боша ё ки чӣ ки боша, ман чиз мекунам, бародарон. Агар ки бошем, бародарҷоно, марҳамат, биен. Ана анаи бародарам занг задест. Салому алейкум. Салом, сози, ака Лангарӣ. Салому алейкум, ака Ланг. Баланд гап за, иқа овозат паст. Салому алейкум мегум, сози, хуби, ака? Алейкум салом, раҳмат, бародар, шумо созен, хубен? Алҳамдулилло, мешамон ҳами кордам майда майда ҷимбидесем. Ҳами як чия хитавтон бипурсам. Ами Аюби юрист чӣ мехоҳад, ами шумо ва акай бобоҷон? Ман ҳамида ҳайрон мешавам, видеои ҳамонро мебинам, сарон вайрон мешавад. Девна, бародаро, девна. Ӯ юрист нест, ӯ юлиста, юлист. Вай ишор нест, бародар. Агар ишор мебуд, хай, ман ягон намедонам, ягон фикр мекардам. Вай ҳишор нест. Ман ҳами як мардаки ҳишор, як мардаки ба ақл бихезм, худна ба як девна санман кунам. Гапош вообще маъне надорам, бовар кам, худаш. Охи, ӯ намедонам, ӯнам гоҳ Холиқов Рамазона меқапа, гоҳ Муҳаммад ТВра меқапа, гоҳ Сомонаи кияй ӯра меқапа, гоҳ намедонам фалончара меқапа, гоҳ ки чӣ чизора меқапа. Ӯ як девона ҳа, юлист мегӯянд ӯра, ӯ юлист. Вай юрист нест, бародарои азиз. Касе ки вая мега юрист, вай хато мекунад. Шумо юриста а юлист фарқ кунед, бародарҷоно. Бовар ки, як бигем, шармандагие да, бовар кем, гап. Вай ягон шармандагӣ нест. Шахсан барои маву тара шармандагие ки, бародар, мо медроем, ҳамура гӯшиш мекунем. Барои мара ӯ ягон шармандагӣ надорад. Так мара ягон кас бига: «Чё здесь случилось, чё, о чём говорит?» Ма мегӯм: «Да он, мегӯм, он ебанутый, мегӯм, сумасшедший, мегӯм, девнай, всё, тамом». Бовар ка, ами медро ядам акай бобо. Значит, девна, ой, девнай рачка маниш кана метуна. Ядам акай бобоҷонам меқапа, ядам бобои Лангарирам меқапа, бовар ки. Ҳишор не, бародар, девона ҳай, девона. Ҳамис. Унам ӯ рӯз биромад, айма бахшиш пурсидай. Ман ба Худо қасам нагуфтам тай ма бахшиш бипурс, тай ма итака, тай ма утак. Ва ҳеҷ нагуфтам. Худ ба худ меброя як видео мекунам. Меброя як видео мекунам. Меброя як видео мекунам. Унаму бо интереснегиш дар чия? Дар му ҷае ки мо бовар ки рӯз аму бобоҷон биромадай, қариб аму бобоҷона хати аму ҳар душа видео кунам. Э мардаки хуб, як демонара 3,5 ҳазор одам дар прямой эфириш дуромадай, соатҳо соатҳо лахидестан, им хел гӯшт кардестан. Акай Лангари бо Агар ҳишор боша, ман мегӯм ки ҳишора. Бовар кин, ӯ аму одамое ки ӯ худаш намедонам ака чӣ хел ам, фақат ҳамун одамое ки зидди ҳамун давлат гап мезананд, ҳамаш дар ҳамун подписаться кардиян. Нами якш мебурад дар прямой эфириш, як гапш мега, бовар ки дигар дар туртикш дурома наметонад. Ман намедонам, бовар ки як гапҳои беспантои ҳами зид ба зид тоҷики. Ира нами, ира ҳами аслан мегирем, бародар, ҳами бачаҳои худмон, ҳами сагрои ёши худмон. Ӯ як ягон гап мега, баъд яке медоранд, меганаш: «Ана ту шеринарие, ана ита». Ӯ ҷура дига дар бурукаш ҷо намегира, дига ҳами сарш мекуна: «Э, ана ита кандакур, ана ута кандакур». Барои ҳамқа, бародари азиз, вай маза нест, саломатиш хуб нест. Ба худо, худмон да ҳами сар як чим, бовар кам, ютуб да медурой, ҳами шафидестай. Як гапи дига та бизан, як дастгирӣ ки ҳами дастат намерасад, залалта нарасону хӯй. Ягон кор айдисташ намеояй. Наи мардума, бовар ки, саргард иша видео мекунад, иш буд ношида, дигариша видео мекунад. Ин номаълум чӣ мехоҳ, намедонам. Ё ки ҳамун як чиш аст, сум ҷамъ кунем, ягон сумш битен, як хаб мекуна, иншолло. Мо, бовар ки, дар ҳамун одам подписаться карди будам, отписаться кам. Просто ҳами зидди шумову зидди акай бобоҷону ҳами ма отписаться кам. Бовар, фақат ҳами зидди тоҷики худ шафидистааст. Як кас бифаҳма, бовар, худо раҳм. Иншолло, ҳамаш хуб мешава, шери нар. Ватан ай киҷоши? Ватана ай Кулоб. Ай Кулоб? Бале, ака. Шерои нари Кулоб зинда бошин, Алло баракатонта. Хоб, шери нар, Алло баракатта, зинда бошӣ. Бале, худо нигаҳбон. Акай Аюб, агар амира гӯш бошӣ, илтимос, бас ки ҳами кор айдим, як кори дигар ча. Девонагариро бас кина, и девонагари ягон касҳо буру нагирад. Агар ҳам гӯш кеста бошӣ, илтимос, бас ки ҳами корота, як видеои хуб хуб ки мардум дар фоида биёрад. Худо нигаҳбон, бобои Лангарӣ. Хоб, ака, саломат бошӣ. Агар и Аюб ку, Аюба ма ягон авлодаш мебудам, ягон ита чиш мебудам, ира ма фақат мегирифтам як акшн кун. Худо нигаҳбон, бобои Лангарӣ. Ягон чиш мебудам, як 20-30 та гӯспандаш мегирифтам, як 50 та говш мегирифтам. Саломат бошӣ, бародарҷон шайх, саломат бошӣ, бародар Манучер, бародар. Акай Манучер, салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, шумо хубен? Кор бурама хубай, тинҷа, иншоалло. Алло баракат, саломат бошӣ, бародар. Бародар, дар хизмати халқи бисёр тамошо мекунам. Эй, сангат мезанам. Ака, мушкила, иншоалло, ҳамаш хуб мешавад, таваккал ба Аллоҳ. Ҳавай кад хай намедонам, инҷо ай нигоҳ када, шумо чанд бор ҳамон инсонро доказать кардед, аи зиёд дига намеша, бача. Вай инаму чанқе ки мисол пушти ҳаморо мегирӣ, вай паданалат чӣ мекунад? Дарс метиҳӣ ба худаш, чандторо ба худаш дарс, ҳамин ҳаму шогирдоша ҳамо вай мекунад, ягон 3%, 4% ки бисёр вай мекунанд, ҳамо шогирдоша дарси ҳамо иблиса мекунанд, ранги ҳамо ҳам ба охир. Ба ин хуша таъриф мекунад, таъриф мекунад. Ухе мардбачаи ранги бобои лангари оре номери телефон та бумон, ба мардум чӣ хел дастгирид мекунад. Ким куҷо гирифти беномус? Агар ранги мавори телефон монанд ку, як соата баъд мебинад чанд қадар зангшон мезанам, баъд мефаҳмам, мегӯяд гум ками телефона, ҳамаро мегирану далид мекунанд. Барои ҳамо як дуюмаш ки ҳар як чизи ай ба як биқе гуфта одаморо номусшон мебардорад. Ҳамин кажди видео кардан вай чӣ мегӯям, видеоро абзор мекунад ку, баъд туро ҳамин ответ наметиҳанд, гуфта худ мо вай кесае ки мо ҳама вақт баҳсда мебурум, ягон чи намебурӣ, ҷоҳилӣ. Вақте гапа гап мезананд, ҳақа гапа ту қабул карда наметонӣ, ҳамиди дига неинтересный баҳс. Як дуюмаш ки просто хайб мекунӣ, як ҳафтада ниёз ки ойлангари, як ҳафтада вай мега ман ҳафта видео мекунам, на мардум бояд бидонада, вай ҳафта видео мекунад, ҳафта видеош 20-25 ҳазор мегирад. Намеша охир бо сурати шуморо мемона, видеои шуморо абзор мекунад, бо просмотр летать мекунад. Ҳаминди ман фикр мекунам ки ҳамин корҳои шумо постановка бошад. Не бародар, ман бахтош саграй нестам. Не, нигоҳ мекунам, уже гран гузаштаесянда, ҳамо гран марза гузаштаесен шумо. Мегӯм ман бародар чиз намекунам, бовар куда, ман барои просмотр, барои чизо корора намекунам бародар. О ягон туш агар ягон туш бигзаронаву ягон туш ягон чиз куна, о мебром ита видеош мекунам, чиз мекунам. Ки инмиҷанам хеле як видео ки як видео ки видео мекунам, ҳамун қати мебурмаш, ҳамин хел винаватиша ишонаш метун, дигар далшиш намерам. Баъд бисёриёш ҳастанд, дига ҳамин як бор ду бор бес аз та просмотр хел намиҷа намихел дигар далшиш намерам, барое ки бесполезно, ҳақиқат дақиқаш аму қадар, баъд усниш дигар далши видео ту дар наи видеои ниё куда вай нами мара чӣ гуфта будӣ? Чанд қабл мисол ба вай ҳамо шумо гап мезанен, гапҳои шумо мисол одам ба ақл медонад ки маънеаш чи айда, мисол дар кадом вай гавзесен, вай ҳамо гапҳои шуморо то метия, вай натури шайтон то метия, ҳамо ҳар намуд мекашида ба ҳар маъне, ана шуморо ихе гуфту, ана шуморо ихе гуфту. Э мардбача, ҳамин мардум ҳамаш медонад ки ту шантазёри, шантазёр шайтон. Ҳамиди баъд нигоҳ кун, бо ба худаш ваям вай мекуна, барномаи нав хайриявӣ мекуна. Ами як чанд пеш чанд холо биромад, вай кардш ки хай мушкилӣ дорам, проблем дорам. Вай холо канала нито карда, вай дар як канали ҷангандоз, вай мардум доверия надора. Аудитория ки вай дора, инамо ранг, ина вай худаш инами балалайка, инами лағлағ мекунанд, тамом. Бикунам, мақсад бикунам, хайриявӣ мекунам, чикор мекунам, намекунам, бародарҷон мекунам. Не, мақсади ма ки, мақсади гапи ма ки, мисол наметавона халқ бовар надораша бикуна, кори хуба, як камбағалам соҳиби як чи меша, мисол хуба. На ки халқ надорани, мисол мебинӣ ки шумо халқ тиен, мардум шуморо дастгирӣ мекунад, мисол бовар дората, завидовать мекунад, инами месӯзада кунуш. Бигем ки хайна ман тамошо мекунам чӣ қадар касалиёра, чӣ қадар беморора, чанд камбағалоро мисол вай кардем. Ҳамин худаш далолат айвай метиҳад, ки мардум шуморо бовар дорад. Гапҳои ҳаморо гӯш накунем, қатъи халқ бошем, роҳафтода нашав. Вай ҳама медонад, ки шайтонай. Аз зато ки вайра нами дар комментариёш нигоҳ ку, 20 модератор дора, ҳамиди фақат удалить мекунанд. Вай падарналат профессионал, вай профессионали шантажёр, шайтон. Номус ки нест, виҷдон ки нест, худаш худша азоб наметиҳад, фаҳмидӣ? Ба як гапа меқапаву мекашиса, мекашиса, халқ уҷа заиба чи дига вай ҳама гапош. Мушкил нест, бародари. Мақсади мо ки вайда шумо рӯафтода нашем, халқ ти бошем да. Бо дигоҳ кардам, каналам вай мекунам, аҳамият натиҳайра. Халқ ти бош, халқ доверия дора, бовар мекунад. Як хай нигоҳ ки баъзе мардум ҳастай, ки вақте мушкилӣ болош меояд, вай доре дора, ки як кас боша, вайро роҳ. Естественно, и ам хеле мақсад. Ҳаму инсон хел моментҳо мешавад, мехоҳӣ, ки мақсад ҳаму истини бародаро дар барат бошанд, як кам мондагӣ. Баъд чӣ буку, ҳаму ака лангари гандам ки бошад, ту ҳамиро намебинӣ, ки фақат хай даст як камбағала гирифтесай. Як одами вай одами мушкилӣ надошта боша, худаш мера проблемаша ҳал мекунад, агар роҳша биёва, ҳамиди? Шишти дар худи ким куҷо фоида дар ягон кас намереса, фоида дар ягон кас намереса. Бо номус надорӣ, виҷдон надорӣ, бо мехези ҳамин хели санг мезанӣ. Блядь, ту против як номард биро, против як одами дига биро, ки вай корои мисол ғайриқонунӣ мекунад, корои нами фоидааш ба ҳеҷ ка намереса, бирои ҳаромхӯрӣ мекунад, против вай биро, против мардум. И одама чӯ мебирои, ки нигоҳ ки ина бобоҷон дар як шав 80, 600 000 ҷамъ кард. Шишт дар эфир ма тамошо кардам, ай соати 6 буд, 7-и бега, соати 12 1-и шав ами эфирша куштаг ё ки 2-и шав куштаг, ду ширеси буд. Е мардак шишт, ки кори ҳами занак буд шо гуфта. Ту падарналат ҳамида дилат намесӯзад? Ту ҳамиро оценить намекунӣ? Ё ки ин ҳамо недавно як музлими дига буд, инвалиду бечора, ҳамо мушкилӣ дошта, рафтен ҳама киса хай видеош кардем. Ё ки халқ чӣ хел дастгирӣ кард. Мисол ренс ки соҳиби хона шид. Ту кири соҳиби хона кардагӣ? Ту ҳама аввал ҳами видеои ҳами хайриявит намеша, барое ки ту худат шантажёри. Мардум туро ҳам ҳамчу шайтони шантажёр тамошо мекунад. Ба номи худо, просмотр мегирӣ, хай ради интересный тамошо мекунанд. А як 20 сите ки ҳастай, ва ёро ту дарс мети дани время, ва ё ту дар корӣ, фаҳмидӣ? Ва ё занг мезананд, ки шумо эфир мероен, резко яо тараф тарафи шумо фас метиҳад. Медонед охия? Иншоалло, бахайр. Фаҳмидаси, бо лангари? Мебинӣ, ки ҳавайро бо тарафи шумо фас метиҳад. Иқа сагои вафодор дорада бо паат э мурем ба амурустон шуморо номустон намебар. Блядь, номус дорен шумо, ки чӣ кор кардесен? Пурра одамое ки корҳои вай мекунанд, ута ки шумо мардикен, бироен против ваё кор кунен. Охи просто сӯхтатонам дигар. Мардуми Тоҷикистон, мардуми тоҷик медонанд шуморо, гӯш намекунанд тона. Шайтоне шумо, ҳамиди? Иншоалло, ҳамаш хуб мешавад. Мурдамтон беҳай, блядь. Як мардум э бача, вақте ки болот мушкилӣ меои, проблемат меои, доғи дори, ки одами мефаҳмидагӣ боша, ҳеҷ ҳам ки набоша, роҳша нишон диҳ, ки бояд чӣ кор кунӣ. Шумо як рӯз шумо Бародарое ки ҳаминҷа номер пурсидаестен, бародарҷоно, номрои ман 120 892 01 08. Мақсад, по делам занг бизанен, бародаро. Мақсад, ягон кор дошта бошен, ягон проблема боша, бародари азиз. Ман юрист нестам, масъалаи юристӣ хеле чизо қат не. Хоҳиш мекунам бародарое ки мақсад ҳамин масъала қати, хоҳарое ки ҳамин масъала қати, масъалаи шувотон да мара занг назанен. Ана мара шум сарам кардай, дига намедонам чикор кунам, ана шум занг гиртай, тимос ин масъалао қад мара занг назанен. Масъалаи ягон проблема да хеле проблемаҳои семейни хеле чизора мара илтимос ғамум натиҳед. Як чизи дига бигӯм барои ҳамин мардуми худмон ки мардуми тоҷик инам хеле ҷавонмардоро дастгирӣ кунен, паҳлӯшон бошен, бетараф нашен. Ҳар инам хеле хеле шайтоное ки беномусое ки шантазировать мекунанд бачаҳое. Э бачо, дашном накунӣ бародара, чӣ қадр шумо ҳақорат мекунӣ? Аз худо битарсед, на бача, мард бача шен. А бача, ба номи худо шумо ба ин дашмонотон ҷавоб мегиред, мардакои хуб. Дашном ҳақорат накунед, аз худо битарсед. Аз худо шарм кунем, кам дашном ҳақорат кунем. Салому алайкум. Ва алайкум салом, салому алайкум. Ва алайкум ассалом бародар. Лангари барои чи ҳамин дар телеграмат ӯ қавақ медозанд, ту барои чи ҳамура ту далид кардӣ? Ҳамон қа савол дорам, тамом. Чира? Телеграмат да бисёр қавақ медозанд ку. Баланд гап за бародар, овоза нафаҳмидам. Мегӯм дар телеграмат қавақ медозанд ку, қавақ. Чӣ? Кубе айдрон кубе айна будрон. Охи баланд гап зад, тамом. Як масъалаҳои қатъи медроянд, ма як масъалаҳои қатъи медроянд. Субҳаналлоҳ, ма ҳайронам. Алло, салому алайкум. Ва алайкум салом ака. Ака, сози хубӣ? Раҳмат, раҳмат, сози. Алҳамдулиллоҳ бародарҷон, алҳамдулиллоҳ, хуш омадӣ бародар. Раҳмат, раҳмат. Иҷа ади саволот битем, мо нагӯӣ ки як тарафдор нестем ё ки ягон иғво меандозем. Не бародар, аз даст мо ман ҷавоб мегӯм, аз даст наомад мегӯм, ҷавоб наметавонам дода бародар. Халос мешавад? Беҳтарин. Ҳамин ин ҳози суҳбат кардест, иҷа бародар дуромад, хеле гуфт дар бораи ҳамуя блогери дигар. Бе ман аз ҳамин мост биром туннел даим, туннел даим ака, ҳози ина биромам қариб. Иншолло ҳам связи худат соз мешавам. Аму як касам дуромад, я 20 минут видеои ҳамун я блогери дигарро обсуждать кард. Мо ӯро мебинем, ҳама ӯро мебинанд. Шарт нест як бор дига будроед. Я будроед, як саволе битен ки дар саволтон ҷавоб бигирен. Чон мекунед вақти дига касоро мегирен, вай мекунед. Беҳад хуб мешавад. Ами худут инам ҷавоб задисти, ягон гапи беза ба даҳан набуромад. Не ки як хел вақт бисёр ҳақоратҳо мекунӣ. Аммо подписчикото ё ки ягон чат да ё ки зангат мезананд. Ман акн надидам дар ҳамон эфир, ман якум бор қати худат гап задистам. Якум саволат ҳамия ака? О, ҳамин ҳақоратҳои безеб мекунӣ, ҳамиш минуси худат. Биё ака, сабаб саволта. Хоб акаҷон, мо саволта ҷавоб метем, бо иншолло ба ҳам рахта дем савол дад мерем. Саволи осона иншолло ака. Ана масъалаи дашном ака, албатта ки одам бехато нест, одам хато мекунад. Ма ҳамин душмоное ки дар шабакаҳои интернетӣ мебуранд ака, ин чизо где-то як ҳафт ҳашт як 10 моҳ пеш буд даже. Инра ман ба дигар бародаро гап задагиам, ин дашномоме ки кардагиам, ман дигар бародаро гап задагиам. Айни ҳол ман қатъи ӯ бародаро сулҳ кардагием, мо салом алейкем, мо мерем миёем, мисол намерем намеоем, яъне ки салом алейкумем. Байни маву ӯ бародар мақсад ҳурмат эҳтиром ҳаст, да мақсад мо аз ин чизо бас кардагием. Ака, ин чизо ҳамун чизое ҳастанд, ки дар му шабакаҳои интернетӣ гирифтагӣ паҳншон кардагиянд, пасай экран будани чизо ҳамун тақати ҳамунора мегиранд, мебуранд. Масалан, я мисол меорем, як наворе ки дарми видеоҳош мемона, ҳами бача ҳамуҷа ма ҳамуҷа гуфтагием, ки любой та фалон мекунам, любой та ита мекунам, любой та ута мекунам, хел душмон да мақсадам хеле гап не, ки ака, Аллоҳ шоҳида, ки пой ба торатам, и дашнома ҳақорат ман чандин бор гуфтагием, и бо мегум, ки и дар ягон таи шумо дахл надорад, дар ягон бародаро чиз надорад. И чизора ман қатъи нумша мегирим, ягон чиз надора. Ӯ бародар қад мо бародар шидагием, ӯ ани мара душмон кабд. Ҳамун моменто Идибек бародар қати мо ҳамун моменто чиз шида будем. Вот ино ҳамун чизора мегиранд, ҳамин хеле бародар мепартанд. Айни ҳол мо қатъи ӯ бародар алҳамдулилло дӯстем, салому алейкумем. Мисол, ягон байни маву ӯ ягон чиз нестай. Не ки и ҳамун чизое ҳастанд, ки ҳамун чиғото гирифтагӣ, ака, партофтагианд. Ма ҳамин 2 рӯз пеш як эфир даромад, як аз занг зад, нашуд, кадом сурати гап зад, кадом видеои гап зад, ӯ якм ҳақорат кард, чизе гуфта кард, ки худат ҳақоратҳои безеб кардӣ. О, мумкин видеои кӯҳнатам боша. Ман ҳамин эфира дар назар дорам, эфира ё ки чата ё комментарияра, ҳамиёра ман дар назар дорам. Да ҳами бисёруш хаяка фейканд, не ки бисёри бадаш одаман мумкин ба хубӣ амра дар интернет бугӯ ина ман. Ака, ман дар интернет, дар шабакаҳои иҷтимоӣ мақсад таҳқир, ҳо, таҳқирш кардам, намегум накардам, таҳқирш кардам, не ки дашноми хеле усуса набарод мара кардагиам, ма дай каги нестим, ака. Марҳамат, дуюм саволет, ака, се та гуфтӣ. Кам чатам хондиста буд. Чат бародаро бисёр менависонанд. Тамом, хайр, ӯ таҷрибаша баъд ягон гапо зангат мезанам. Алло баракатта, бародар, зинда бошӣ, гап нест, гап нест, худоҳофиз. Хоб, ака. Бародарое ки агар ягон каси дигар бошад, марҳамат, бибурен эфирда. Бародаро, бизанен ау лайкот на, бача, 1000 нафар эме, бизанен, як 500-та, 600-таш кунен, ки мумкин на бародаро ҳастан. Охи, чор сапляке ки дар таҳт душмону ҳақорат мекунанд, бародаро, шумо дар чи ино нашед. Ман алҳамдулилла, бача, бародари шумоиме, бародартон, ман ягон бегуна нестам, ман ягон саркашӣ накардам, ки э ана ма ита, ма ана ута. Салому алайкум. Салому алайкум, акай Лангари, сози, хубӣ? Алҳамдулилло, бародарҷон, шумо созен, хубен? Гуфти ҳам бародаро, гуфти ҳам бародарое ки менависонанд ку, о видеоша видео ма мегирам, мемонам, ман хизмат кардам. Э бародар чанд бора мега, ки ака, бор бугӯ, ман хизмат кардам. Э абача, бизанед, бетараф набошед. Ака, хуш омадӣ, салому алайкум. Пешай ман нишон додам, касоне ки ҳақорат мекунад, ман медонам, ки ози иҷада бисёриёшон хоинои миллат медоям, ман медонам 100%. Касе ки ҳақорат мекунад, ман модари вай лези намекунам, модари вай модари мана, хоҳари вай хоҳари ман. Касе мара ҳақорат мекунад, бо мегӯм, зани ҳавай зани мана, ана ка ҳақорат каранги. Ассалому алайкум. Салому алайкум. Ана шигри душавад. Ҳола, бале. Овози меоя? О, 100%. Тоҷистови комментария силтавхона мешава. Гап за. Чӣ гуфтанем, акай Лангарӣ, барои ҳамун склад як гап за ака. Барои ҳамун склад гап мезанем, ҳати шумо суҳбат кунед. Бародаро, 943 нафарем, гӯш кунед накунед. Вақте ки ягон чамо ҳамин манам бошам, агар реклама кунам, бародаро шумо метавонед ҳақорат мекунед. Метавонед ки Ҳусейн Шарифамо ва янгатона медонӣ, ва янгатона лист ча юлист мегирад ку, метавонед ки ба тариқи хатӣ мақомотҳои. Лекин имрӯз ино биромаданд дар Ютуб паёни чуна нишон доданд, ки дар хизмати миллату ватананд, аммо ӯ дар хизмати миллату ватан нест. Ӯ як шарманда кардани миллата. Касоне ки виноват дар назди қонун ҷавоб мегуфт, через қонун мекарданд, через хатӣ ҳеҷ надод. Ӯ паданалате ки мегӯянд модари тоҷика зада, хоҳари тоҷика, ӯ паданалата меоварданд. Касе виноват буд, қатъи хуш мешуд. Бале. Имрӯз омада шумо ки дар хизмати бахто, дар хизмати миллатен, дар хизмати халқи ҳамин тоҷикен, имрӯз омада шуморо пас задесиян, имрӯз омада шуморо ҳар гап мега. Охи и айрӯи беномусӣ ҳамун шахсияте ки акай Лангари ахир бахшиш мепурсад, келин келинтон меша, янгатона ҳақорат. Инам гуфтанӣ будам. Худо нигаҳбон бошад, акай Лангарӣ. Хуб, бародар, саломат бошед. Саатона вайрон накунен. Эсеф Шарифамо беақла, шогирдои ҳамо бисёрш. Ӯ раёл як аввал таҷовуз карда мешавад, баъд ягон кор. Саломат бошед. Худо нигаҳбонтон. Хуб, бародар. Эй, шерои нар, шерои нар, шерои нар, шерои нар. Алло баракатон та. Бародаро, дусадш кен, лайктона 200 кен, бигардам то нарен охи нар. Ана ира нар меган, ана ира мард бача меган. Бизане ки бизане лайкот набзане ки ман ҳамин доим бигардам бибром эфир хатитон суҳбат кунем, чахчах кунем. Аз дарди шумо хабардор шам, аз дарди ман хабардор шен. Бобои Лангари. Ва алайкум ассалом, бародар, алайкум ассалом. Хуш омадӣ, ака. Созӣ, ака, хубӣ, саломатиёт хуб? Алҳамдулилло, бародарҷон, шумо созин, хубен? На, Аллоҳ. Ака, як савол доштем, агар мумкин Гап за, ака. Бале. Ака, ҳамин Сайидҷалола чӣ ба намебурд? Ҳазор раҳмат, бародарҷон. Сайҷалола чӣ ба намебурам? Ҳамин хеле аст, бародарҷон. Бародарам биромад, чӣ хеле шид. Яъне ки худат мегӯӣ ки Сайҷалола чӣ ба намебурам? Ҳамин хеле аст, бародарҷон. Бале. Бародари азиз, вақте ки ҳамин масъала, ҳамин мусибат сар шид, ҳамин туҳмат ба сари ман омад, ман аз ҳамин ҷа хестам, рафтам ҳамун ҷо. Ҳатто видео, ҳатто прямой эфир ҳамин хел гирён буд. Ман аз ҳамин ҷа хестам, рафтам ҳамун ҷо, бародарҷон. Аммо Сайҷалолшам дар ҳамун ҷо буд, даста атак бигирем, ман намешиносам Сайҷалола. Ман хеле хеле намешиносам. Ман един ҳамун Сабурам мешиносам дар уҷа. Не ки уно мешиносанд маро, ҳо меоянд, салом алейк мекунанд. Уҷа баъд бисёр бародаро, бисёр ки буданд, омаданд. Уҷа, бародари азиз, дигар бародар медрои меброи, ман барои чтобы фаҳмод шавад, бифаҳмӣ, бародарҷон. Мақсад ки, бародарҷон, овоз мо меша, ака? Алло. Овози мо местай, бародар? Бародари азиз, овозат наёмад, овозат чӣ шед? Агар ки таҳда ки мара гӯш кеста боше, бародарҷон, овози мара мешунавед, тамошо мекунем. Нигаҳ ки, бародари азиз, Сайҷалола по факту бигирем, бародарҷон, ман намешиносумаш. Сайҷалола ман, бародари азиз, намешиносумш. Ман едини ҳамун Сабур қати салому алейкум, мақсад ҳамун бародара мешиносам. Неки ҳамун духтар дар ҳамун ҷа буд, ҳамун моменте ки ҳами хеле кор шуд. Ҳозир хеле гап чап галасавоёш буромеестай, ки ана мара типа уговорить кардан, ита кардан, ута кардан. Ман, бародари азиз, хедам дар ҳамун ҷа гуфтам ва бародарое ки дар ҳамун ҷа буданд, ҳамуно ани саволш доданд, ки э бача, ҳамин кор шидагиай. Ӯ духтар не гуфт, мара гуфт, ёрдам кардагиай, Сайҷалол мара дастгирим кардагиай. Яъне ки, бародари азиз, дар ҳолате ки ӯ одамо чон пурсидестанаш, дар уҷа ҳамаш духта отказ кардеста, ман ҳаққи надорам ӯ мардак нахоҳам бигирам, бикашам айтефаш, бибурорумаш болои экран, бибурорумаш. Дар ҳолате ки Сайҷалол нисбати ман ягон гап нагуфтай, нисбати ман духтар гуфтагиай. Ман хостам, ки ами духта бифаҳмам ҳамин гапи чапа, ки ҳамин гап чап дар ҳамин ҷа бо чӣ дараҷа, чӣ қадар асос дорад дар ҳамин ҷа. Ина ин хел, бародари азиз, агар ки нада боша, агар нада боша, шумо мақсад дашнома ҳақорат не, мисли инсон, мисли бародар гу, бародар бобои Лангарӣ, хай, имкониятш боша, ҳамура бибурорш. Ман кӯшиш мекунам, ки яъне ки бибурорумаш. Эура вале бо чӣ қадар архивш мераванд, мезананд, мебуроранаш, бироварданшун, ҳамун суратош биромад ку даҳамуҷа, даҳамуҷа ҳамун қади май, ҳамун як сағирай, ҳамун қади май, риши зард дорад, дар ҳамуҷа чих буда. Не ки ман намешинохтмаш. Вақте ки разговор ҳамин хел рафт, ҳамуно гуфтанд, ки ҳами ин ҳами ин бача ҳайдар ҳамиҷа ҳамин хел, ака. Яки як чиза да, ака, салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Наз, бародарҷон, хубе? Не ки, бародари азиз, як чизе ҳасте, ки мақсад ҳамун духтар ки даъво ки дошта боша, барава бинависонашо, барава дига аба чиз шарта. Дига мо ҳами бигем, ки бирем бинависонину, бирен ита кунину, бирен ута кунину, барава чон мақсад бибинанд чонашона. Салому алейкум. Алейкум ассалом, бародар. Ҳазрат, сози хубе? Алҳамдулилло, раҳмат, бародар. Шумо хубед? Чӣ масъала хати, ака? Дар прямой эфирам. Хай, акаҷон, прямой эфир набоши, ғам наметам буд кади, акай. Хоб, иншолло, саломат бош, гап нест. Хоб, ака, зинда бош, ака. Гӯшу дорам. Салому алейкум. Так, лаба, ака. Ака боҷо чизи нависонди, надидам. А чанд пас мерасӣ? Хариб омадам ҳамиҷаям. Ва алайкум ассалом, бародар. Ҳазрат, сози, хубӣ? Шукрона Худо, ака, хуби, саломатӣ хуба? Алҳамдулилло, худоро шукр. Мегум, сағира мегум, ки ҷои дарёфт азадааш, ҳамун хирсе ки дар зимистон мезана ва дар тай барф медура, ханики дих мекуна, хада даву хел. Алло баракат дад. Ой, бародар, коро хуб тен, иншалло. Шукрона Худо, ака, ахират пурсем, саломатӣ хуба, кор бор тинҷа? Алҳамдулилло, худоро шукр, ҳаминҷа ҳам бародаро қати майда майда суҳбат. Меша. Зинда бош, ака. Бобош, ҳами чӣ гапа, ҳами тӯҳмат мекунад, ҳами темаи силтавхона да? Мехоҳанд ҳамун силтавхонаро дар номи ман оформить кунанд, ки ман вакалат нагирам, намегирам. Това камхту мардаи калон кори дигар надорад беғайр аз видеокунӣ, рӯзи дуроз ёд мекунад. Лавои худо. Ин мардак да айба, э ба худо, рӯзи дуроз кораш видеокунӣ. Хай. Иншолло ба амри Худо ҳамаш мешава, бародар, ҳамаш хуб мешава. Иншолло шеринар. Ба дараҷаи ихтирак угрожать мекунанд, ки това камхудо мегӯй ҳамин мардак силтавхонаро тайёр карда боша. Эй Не, угрожать ино и комментчико ё ҳамаш як бародарана, бисёраш пацана намефаҳманд, то мефаҳманд ҳақиқати кора, ки барам қадар бачаҳо ё шариф. Ман видеои худам мебинам, ҳамун чизота мебинам. Ништяк вақту 100% ягон чӣ надорад. Ҳозир куни одам медора як кас дигара дастгирӣ карданда. Ин хезам бо чим чӣ мегӯянд? Иншолло мефаҳманд. Ака намедонам кай мефаҳманд, номаълума, мо ҳами доим мегӯем иншолло мефаҳманд, иншолло мефаҳманд. Не ки нафаҳмидем, ки кай мефаҳманд. Мардак охи давстал шитага, хай кай парво дора, ки чӣ гап аст, чӣ гап нест. Ҳам хе видеоша заҳар рафтест, пишти рекламара. Таҳлили дурӯғҳои лангулӣ мегав, рекламара мезана, баъд рекламара мезана. Зинда бошӣ бобош, паноҳат ба Худо хар. О бародарҷон, зинда бошӣ. Зинда бошӣ. Бародарое ки нависондаестен, саломат бошем, бародарои азиз, Алло баракатом та. Бародароед ки успеть киесем, хондесем, бародароед ки успеть карда натонистестем, ана Алло баракатом та. Бародаро, телеграмаи ман ина поёнда. Ҳамин телеграмада бидроед, подписаться кунен ва бародарое ки ягон масъала хати ягон чӣ мешава мехоҳем биёвенам, телеграмда даравда менависонем. Так, салом ба пеш Муниса, ва алайкум ассалом. Хайриддин, давай. Як бор дигар салом алейкум, ака. Алейкум ассалом, ака, алейкум ассалом. Связь беҳад суст буд. О, савол ма ҷавобша гирифтуму. Акан возможность дошта бошӣ, ака, агар возможность бошата, бирорушамура. Не ки мо дар ӯ ватан ҳар як шербачаҳо дорем, ки ӯ ба ӯ ватана бирава, агар ки ҳамин ҷиноята кардагӣ боша, ба фикри ма кардагӣ, агар кардагӣ намешид, хеле бад намерафт. Не ки ҷавоб мегӯяд. Ҷавоб мегӯяд. Мақсад дунё бесоӣ Бале, 100% бародар. 100% бародар. Может дошта бошӣ, ака, бироруш. Акнун шахсиро медонӣ, Худованд Умед нигаҳбон каромату боша, саломат акаҷон. бошӣ, бародарҷон. Зинда бошӣ, ака. Хоб, бародарҷон, зинда бошӣ. Хоб. Просто як момент ки ака, як момент ки ака, барои ин коре ки рафтестай, проблема нест. Бироварданаш проблема нестай. Не ки ҳами бародаро бидонанд, ки пас ҳайи, яъне ки бо беҳад фитнаи калон мешава, барое ки ӯ одам бефакт нест, бо ӯ одам бо як чизи дигарам мебурора, иҷа не хел мешава. Ба ҳамун хотир ман ҳамира паси парда ки ҳестаму мегӯм, ки пускай худшон разбираться кунанд. Не, бировардест, яъне суратоша дидесему, яки бо худ дига хел мебуриш да, хеле мере прямой эфир, живой мебуриш ҳамун. Живой. Конечно, брат, ма алҳамдулилло, ма хеле Видеота тамошо мекунам. Мақсад ки любой ҷо будро, прямой эфир кати, прямой медрой. Мақсад, агар возможность медоштиам, мебровардиш, зури бад мешуд. Иншолло, мебинем, ака, иншолло, гап нест. Майли, акаҷон, Худованд нигаҳбонон, ту дар роҳи сафед, ака. Саломат бош, бародарҷон. Хоб, до салом гу, бародар. Хоб, бародар. Ана хел, бародарои азиз, значит, ту медонӣ, значит, биам, бародар, значит, ту медонӣ, ки агане гап дар куҷо буда. Албатта медонам, бародарҷон, албатта. Куҷо шуд, номи чиай? Значит, Зарина, апай Зарина, албатта медонам, албатта медонам. Просто, апай Зарина, иҷа моменте ҳастай, ки вай хоҳар хеш табор дора, ака дора, додар дора, ин хел чизо доранд да. Баъд, субҳоналло, баъд гап чап бо вообще дигар хел мешад. Ба ҳамон хотир ман мегӯм, ки пускай паси экран ҳал кунанд. Ҳамин вақте ки ман аз инҷа як гап мегӯм, як каси дига аз унҷа як гап мега, як каси дигаш як гапи дига мега, инҷа мешава фитнаи калон. Ба ҳамон хотир ҳамин фитна нашавава, биравам, байни худшон ҳал кунанд. Наменависона ӯ дар мақомот, вай наменависонад, наменависона, наменависона, барое ки иҷа совсем иҷа дигар гапҳо, иҷа дигар корҳо ҳай. Инами мора дуроварда куш кардана, баъд блогеро итава, блогеро утава. Охай, ма блогерам, ношигриам, блогери ма бишава. Мара як кори хуба бигенам, як кори хайриявиро бигенам, як корро бигенам, ки як аз даақм дуо куна, на ин ки 100 кас очама душмон кунаву отама душмон куна. Салому алайкум, бародар. Ваалайкум ассалом. Ака, сози хубе? Мегум, ин разбори шумо кай тамом мешавад? Аҳ, тамом намешавад ответ чапаки шумо. Ма, бародар, ответ надодестам. Ма чи ответ додам, бародарҷон? Ма пай зиндагимам, ай пай ризқи рӯзимам шерина. Ягон кас ягон гап гуфтам? Бародаро савол додестам, ки ам масъала чӣ роҳи ҳал дорам. Ма гуфтестам шумо, ки бародарҷонон, нами хеле роҳи ҳал ҳамаш тишинагӣ. Ҳами нигаҳ кунинда, ака, нигаҳ кунинда, ҳамиҷа 1100 нафарай. 1-2 сол пеш, 1-2 сол пеш як хоҳари тоҷикмона, аллоҳу аълам, аз шаҳри Исфара буд, аз шаҳри Панҷакент буд, аз ҳамуҷоҳо буд, як армиян чиш мекуна, нападать ш мекуна, чай дуюм этаж мепартоя, пош мезана, мешкана. Амура мо, алҳамдулилло, дастгириш кардем, ёрдамш кем, дар бараш чихт истодем ва бародарое ки буданд дар ҳамуҷа, рафта буданд, хизмат карда буданд дар ҳамуҷа, ина мо рафта будем. Ҳамин хел мақсад, ҳамин кор пасай экран ҳал шуда буд, ку як армиян ҳамин корра карда буд. Ҳамино дар куҷо буданд, биброян, гап зананд, бародар? Имрӯз як тоҷики худшон худ ина хатоам карда боша, албатта ки хатоам карда боша, и қадар чиз мекунанд. Нобути и хато кори каги, и нобути кору бори, и дар кору бори иё мара хуш кардагиянд. Барои чӣ ин масъалаҳоро намебинанд? Чӣ хеле ки ёкино бародар гап зад, ку чӣ қадар тоҷикора чӣ корое намекунанд, як кас гап намезана. Барои ки иҷа ҳастан баъзе одамоям, як тоҷика мебинанд, хичона калабиру колчазан мегиранд. Охи, шумо гуфти зур боше, бира он корора чӣ кине, ки ба сари як тоҷик дига миллатҳо чӣ мекунанд? Ба ина, бародарҷон, ина ба ном ҳатто ном мегирам. Ҳамун бародаро дар ҳамиҷа агар ки бошанд, ба ном акай Нуралӣ гуфтани одам, ба ном акай Муҳаммад гуфтани одам, ба ном акай Алӣ гуфтани одам, дар шабакаҳои интернет ҳамуно ҳастанд. Ҳамун бародаро рафта буданд и бо пасаи экран бо рафтан дар ҳамуҷа, мисол, дар ҳамуҷа буданд. Ина ин бародаро буданд. Аллоҳу аълам, хато накунам, як бародари дигар, доктор ковид меган, ҳамун бародарам аз ҳамин корҳо в курсе буд. Инами бародаро бисёрӣ буданд. Ҳам бародаро бисёрӣ будан. Барои чи? Яъне ҳам бародаро ҳама рафтан ҳамун масъаларо ҳал кардан. Ина ака шӯҳрата номша намегум, боз шӯҳрата номша бо мегӯянд ки бо хидиёи худша гуфтеса, одамое ки мешиносаш мегашт. Мисоли ин ҳамин бародаро рафта будан, ҳамин масъаларо дида будан, ҳамун хоҳаре ки армиян нападатш мекуна, деметач худша фир мета. Чӣ ба ин ҳамира як бор набромадан биганам ки бобои Лангаре, Аллоҳ баракатат бита, ки ту ҳамита хизмат мекунӣ. Мисол, чӣ ба ҳамин нави хел чизоро чиз намекуна, чтобы мардак мотиватсия бигира, якбора дар кори дарми корош чусту чолок бошад, дар корош бисёр бо бошад, бо дарми коро мақсад бисёртар хизмат куна. Барои чӣ, бародарҷон, як кас як кор мекунад, дигар кас мекунава, ба ном бад бошанд, мегиранд, мара мемонанд ака. Барои чӣ? Ма ҳайронам. Ина ма ака, валлоҳи қасам, валлоҳи қасам ака, ма ҳамин чизода ҳайронам да, акаҷон. Ман намедонам, просто нигоҳ мекунам, хай тра ҷат ман надидам ту ҳаром хӯрдай, ҳақиқира хӯрдай. Ака, валлоҳи қасам, касе мега биёра по факту қатима гап зана. Дар куҷое ки агар мошин надошта будам, рафта будам, такси да рафта бошам, агар такси пули ма дошта дода бошанд, хуш ба ҳолшон, не ки надода бошанд, ма дар ягон кас нагуфтам ки мара ин қадар суммте, мара суммте, ма чиз кунам. Ма ака нами граница рафтам ака, пеш гап дад, бахшиш, граница рафтам ака, мақсад чандин боро нами тараф граница да кишида буд, рафтам ака. Мисол, ҳами дуруно киҷоеш кишидагия рафтагием ака, ҳамаша валлоҳи қасам аз ҳисоби худам рафтагӣ кардагӣ. Миннат нашава, бародаро. Оле бародаро мегӯянд ки бисёрот мегӯянд ки я минут ака, бисёраш мегӯянд ки миннат мекунӣ. Не, миннат нест, ба хотире ки барои чӣ дар ҳамин ҷай ошибкара дигар кас кардагиай. Э бача, грубо говоря, дигар кас кайфш кардагиай, гуноҳ дар сари бобои Лангарӣ. Агар ман реклама мекардам, мегуфтам ки иниҷа хонаи аҳди никоҳай, инҷа хонаи бахтай, хонаи заксай, мақсад о инҷа биен шу кунен, агар ягон проблематон шуд, ман ҷавоб мегӯм. Мисол, на хел чизо мешед, ма гап нест. О мегуфтем ки пад ҳамиҷа хеле гуфтам, дар вақт гуфти ки ҳамиҷа ҷои никоҳай, ҷои зангириву шукниай. Алло. Ини бо мега ранг Саид, охи та ака бародар Саид, ақли та ҳамин қадар мегирад, барое ки шумо Саид хитон аз дастон як кас як кружка чой хӯрдагӣ нестад, шумо аз дастон як кас як пиёла чой хӯрдагӣ нестад, барои ҳам қадар баъд ҳамин рай кардан мегирад. Дига ма тра чӣ бигӯм? Лаба ака. Сад мегӯм ки сбор мекунӣ, чӣ коре мекунӣ, ҳамин мардак, ҳамон мардаке ҳаст ки агар Лангари ҳақиқира кадомро хуша ҳаромхӯр бошад, бире ай пеш гап занед, душмон накунед. Мисол, мо пишти намеём, бире ҳами биге ки нами одам бироре ки ҳаромхӯран хеле пул хӯрда, тамом. Дид ответи аққурати и ҳамаш гапи сахсава бемаъни. Просто бире пеш бине гап зане ки ин одам ҳаққамира хӯрда, умида Лангари дига вообще слова намекунад. Яке вақт доказать ки надорем, ман намедонам. Шумо дастонеста, дига кори хитон. Ака, як саволат битам. Гап зан. Худат блогер, ака? Мисол. Не, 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 пример, мисол гуфтестам, да, мисол гуфтестам. Бале. Мисол, ака, худат блогер, як кас файродат мекуна, мега биё мақсад ҳамин кори мара буд ки бародар, худат мехезӣ, мерай ҳамуҷа, як рӯз, 2 рӯз ҳамуҷа времята сарф мекунӣ. Мисол, зану фарзанд, хонаву дар ҳамата як ҷисм мемониву мерай ҳамуҷа, бародар, хизмат мекунӣ. Ана оё ҳаму ягон сумут бита, агар битад, агар ягон гуноҳ ака? Бетиятам ҳалол буд, ӯ ҳаққи меҳната мегирӣ, ягон ҷои чизиш нест. Мисол, чи надорум, не ки так мақсади ҷа ҳаромхӯр мегӯянд, ис мегӯянд, баъди хела ки дили дига одам. Не ки ҳамирам, бародарҷон, ман нагирифтам, то ҳол нагирифтам. Хай мегана ки дига чӣ кор кунем? Мо ягон чӣ надорем, просто ҳам хеле мекунанд, дига мардум ҳамин збор ҳам мемонанд ва дигар намекунанд. Не, мардум аз збор намемонад ака, просто мардум аз збор намемонад. Инами мисли мавориёш вори, мисол инами ма, инами ма мисол я мекунем як бор, 2 бор, 3 бор, 4 бор ҳам хеле мегӯм, таваккалҷон ба худо, дига Ма гузаштим ами кору бор, мисол намекунам дига. Мисол мисли ман бо ҳам хел бародарое ҳастанд, ки субҳоналлоҳ ҳамта хизмат мекунанд, ҳамунам тоже сами мегӯянд: э бача, ин қадар гапи чап, ин қадар гапи чапи зиёдӣ хизматш мекунӣ. Ака, ман ҳайрони ҳами баъзан шахсиятҳо шудам да, хизматш мекунӣ, бо мебро як таҳмат дар ҳаққат мекунад. Як гап бихай, мардими хуб, шумо шири одам худе, шири хараха, ҳақорат накунӣ, оча пуча гап дори, биро гап зани, чӣ дар ку э ҳақоратош ме, ака, чӣ надорум, пиштишам намегирам, ӯ ҳақорат мекунӣ, уш кори хитону неки биро қаҷи гап дорем, чӣ дар кор очата фалон кунум, занта фалон кунум. Эй, ино мард нестанд. Мард вақте ки мард, ҳамун мардеро мега, ки меброя, мега: эй, биё, ма биё қайта гап занам дар ҷои ини ё марди чиян? Ино ба номи Худо қасам, ино дар атаву очашон хизмат намекунанд, иное ки душмон мекунанд. Ама хелака. Дар амони Худо бошӣ, маълиш. Хоб, ака, саломат бош, зинда бош, ака. Ҳаме баъзеш ку, баъзеш мегӯяд: ай кун таваллуд шида, тоба кам, ба дараҷаи беодобанд, ба дараҷаи бетарбиянд, ки охту мара ҳазор душмон ҳақорат кунӣ, бародар, ма парвои ту надорам. Ма инами эфирда шиштам, нимҷада чақчақ ма кардам, биромадам, бирафтам. Не ки яқин бидон, ки бародари азиз, лоикаи дасти рост, дасти чап, ӯ чизе ки ту нависондестаеш, ӯ чизе ки ту нависондестаеш, дар уҷа ҳамун ани нависондестаеш. Бародаро, Телеграм да бидроен, дар Телеграма бубуроен, суҳбат кунед. Телеграм дар ина поёнда кабутак Телеграмаи бародари азиз. Бародарое ки кадомидад, ки мақсад бародаро ягон чиз мекунед, метавонед, ки мара ҳами Телеграма биёбем. Бародарҷоно, бародарое ки бисёр менависонен, успеть намекунам, бахшиши зиёд, барое ки рахтон медонем, ки безеба як бобои лангари шери нари брат. Гап нест, гап нест, бачаё. Ча, Алло баракатута, Худованд дар умри падару модарат баракат бита ва чунин фарзанди ба нанги мусит тарбия кардиш, Алло баракат бита. Мега, ки ҳеҷ ки аз дастат наояд, ҳадди ақал як сухани бад нагӯя каса. Ин мегӯм, чия ин мошин инқа оста рафтеста? Ин нав нигаҳ кардам, ки ера кашида кашида бурдеста дастянаш. Муҳаммадҷабор, Муҳаммадҷабор, бародар, дар чӣ бина бибромада? Дар Телеграмай чӣ бибро? Хе, бародарҷон, дар ин ҷамоат чӣ хел вар дорум шумора? Телеграма инам поёнда, бародарҷоно, ина Телеграма анами поёнда. Бародаро, душмон накунед, душмон накунед, бародаро, аз пушти ман ҳеҷ каса душмон накунед. Сағиро душмон накунем, бо рӯзи қиёмат бо мегӯем, ки э, мо нами мухлиси бобои лангарӣ будем, барои он қадар ҳами душмон ҳақорат кардем. Накунед душмон ҳақорат, дар шумо садқа накунед. И чӣ шид, ман нафаҳмидам. Иҷора хеле маҳкам кан, чӣ хеле шид? Ман нафаҳмидам, ин ра иҷа маҳкамай, маҳкамай ра ёки ҳуяй ра, чӣ хел фаҳмид? Значит, получается, ра ай усын хел. Раҳ аюсон, раҳ аюсон, не, ой лангари. Так, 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 так. Бародарҷону, э шерои нар, телеграм да бурен, телеграм да бурен, чах-чах. А, и телеграма нав киштумш, бародари азиз, телеграма да бародар дига истода дар ҳамуҷа нав киштумш, бубуред, нав нав фаҳмидем, ки бародар истода будаса дар иҷо. Так, сари нав бидурем, бародаро, мешавад. Так. Мирали, Мирали бародар. Акай Мирали, салом. Акай Мирали, салому алейкум. Ва алейкум салом. Сӯз тенҷи? Алҳамдулилло, бародар, шумо хубен, тенҷен? Инша алҳамдулилло, саломатӣ хуба. Алҳамдулилло, бародар. Ман YouTube да хата мебинам, кам кам гуфтам як дар Телеграм бидро сидро омадам ки ҷиқидам як кебр омадӣ. Зинда бошӣ, акай. Тарафа куҷо? Саломат бош. Саломат, ҳамиҷо да, бародар. Тарафи Люблино даи? Вале пока дигар ҷо даем, ам иснодата. Москва да. Через час будет, Дани? Беҳтарин, не, просто тарафи Люблино да ма хеле гаштагим, да. Ягон дидаги нестам. Да, я сегодня собираюсь туда пойти. Саломатият хуба, корот соза? Алҳамдулилло, худоро шукр, шумо созен, хубен? Саломати хуб, тинҷ? Меша, алҳамдулилло, брат, саломатият соза. Ҳам Москва да ман данҷо гуфтам як кам кам медром. Зинда буд. Наворотро тамошо мекунам. Зинда бошӣ, бародар. Чего? Да, да, все готово. Все, да. Хасо беҳтарин. Саломатӣ хубе дига? Алҳамдулилло, худоро шукр. Ҳама душмон чун чизо навиштаистам. Инҷа бародаро менависонану. Як хелшон урӯз яташ дар Телеграм ақолат кард, ку ман шаб қатиш телефон да чақчақ кардам, ҳама тарафа заблокировать кардам. Алиҷона навистагиай мега хити бобои лангари. Ман гуфтам не, братан, гуфтам та ай бабла, ҳама душмонш накардам, душмон вай кори мардак неста. Мара занг додеста, бобои лангари, чақчақ мекунӣ, братан. Хоб, гап нест. Хоб, бародар. Майлиш, хоб. Майли. Кафе дӯстон биём. Ман. Ва алайкум ассалом, ака. Хубӣ, ака, саломатият хуба? Алҳамдулилло, бародар, шумо хубен, тинҷин? Худо ба шукр. Бародарҷон, ҳамин роҳи блогери хору хас дорад, аҳамият натед. Дашном мекунам. Гап нест, шери нар. Ҳамин пайғамбарамонам некӣ кардан, ба қадри некиҳошон бадӣ дидан. Барои вай фақат рост равед, аҳамият надиҳед. Шумо ҳар боре ки ба аҳамият метиҳед, ҳашному ҳар боре ки шумо навор мекунанд, ответ мекунед, ва чиз буромадан мегирад. Ҳамин як кунковия бас кунану ҳамин фақат ба пешравӣ дидан, кор як фикри ҳамватана, ҳамдиёрро кар, фикри ободӣ, як Ҳамсоя, бародар, ҳамватан, фикри ободии ватана карда накор. Ҳамин куни якдигара ковед, буш буромадан мегирад, гӯя ковед, буш буромадан мегирад. Такор не, ҳамин фақат пешравӣ. Бале, зинда бошӣ ака, саломат бош. Алло баракат та бародар. Саломат бошӣ бародар. Саломат бош бародарҷон, зинда бошӣ. Бародаро, шуниден мақсад ини хел бародарое ҳастанд, Алло баракат шумота. Ини ино тарбия кардагиянд, тарбия доранд. Ба худо хирсанд мешавам, хел бародароро мебинам, алҳамдулилло хирсанд мешавам ки хел бародаро дорем, алҳамдулилло. Худоё ҳазорон бор шукронат. Салому алайкум. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом ака. Алайкум ассалом. Бовар ка ака, навистана чиликом дар ка. Гуфтум ҳама эфир брон як бор гум хизмат кардаги ман як бор гап занам гум. Тоза ака, саломатиёт хуба? Алҳамдулилло, раҳмат бародар. Шумо хубед, тинҷин? Ман рост алҳамдулилло, рости гап ака, як чанд рӯз шуд ҳамин мегум чихе як галасаворо рой кунам, як вай кунам, публика, ҷои публика нест, ҷои мо ҷои дар публика нест. Ана ҳамин барое ки ҳамин ай пишти худат задаестан, намедонам хай меқапанд, чӣ меқапанд. Ана хита ай байн бурданиян мақсад. Ба гуфти худшон да ҳами яхе одамо. Ана хай ҳамо одамо худшон дар ҳамин Россия нестанд. Ман худат аку ака чӣ кор мекунӣ, намекунӣ, ҳар яка савол ҷавоб дар гардани худ шай. Иқа мурдаву иқа чӣ, иқадар азоби муҳоҷира мисол мерен дар баршон, ба худо. Гуфти нав як бародар гуфт ки як ҷурам биё обед кунӣ равем, мегӯяд сеюм бора мегӯм газ марез. Ана меган ҳақ мехӯрӣ, ита мекунӣ, ута мекунӣ, мисол ҳамин корро дар кор нест. Ман гапи ман ҳама одамо агар фаҳманд, бас кунен, набаро дастгири якдигар бошен дар муҳоҷират. Оз як кас ҳаминҷа дар мура агар ба худо инами любоиш дар ту занг мезана, мега биё ака мери, мисол дар баршон ҳастӣ нестӣ. Ҳамин чиза мехостум фаҳмонам дар ҳамин публика ки ҳамин мардум фаҳманд, надуранд инҷа ҳақоратҳои мисол бемаънию чӣ дар кор дар пушти клавиатура гапҳои бемаънӣ навистан. Ин ҳақоратҳои мардумро мебинӣ, шумо худтон зан надорен, худтон оча. Аламур як насиҳат шон ки бародар, як минут ҳозир ман иншоалло ки баъд қатъи суҳбат мекунем. Қатъ шудам хел гап задам, бугӯ шуд. Ҳақорат накунем бародаро, чӣ дар кор? Дар пушти клавиатура шида ҳақорат мекунӣ, Амир Тошпулотов. Ҳақорат накунед не бародаро. Астағфируллоҳ. Ҳақорат накунед не Амир, чо кардӣ бародар, нака ҳақорат. Ҳақорат накунем ба худое бародаро, ҳар як гапе ки менависанд, ҳар як калимааш дар савол ҷавоб дора, ҳар як гапатон. Аллоҳ ҳидоятат кунад бародар. Ҳозир мебурам брат, акаи Муҳаммад, ҳозир мебурам, ҳақорат накун. Охи бародар Андрей Малахов сум касе метиҳад наметиҳад, ай мардак мисол дар бари ҳамин одамое ки проблема доранд, дар бари ҳамин одамое чо мекунӣ гапҳои ҳархела гап зада. Дар ҷамъият фоидатон намерасад, ҳадди ақал зарартон нарасонед. Хонди ака? Ин гапҳои ҷай бародар мехонӣ. Мегӯм дар ҳамин ҷамъият ки фоидатон намереса, ақаллан зарартонро нарасонед. Бале. Мегӣ ҳамин одамое ки ҳақорат мекунанд, мегӯ худшон зан надоранд, фарзанд надоранд, отаву оча надоранд, хоҳар апа надоранд. Раҳмат бародарҷон, дар прямой эфирам. Ҳамун телеграматон занг мезанам, намебардорем бобо. Ман инҷа навбат хати бачаҳо гап зестан, иншолло мевардорам. Хоб бародарҷон, гап нест. Ман Исфара Ростов дар Ростов мешавам, гап нест. Хоб майли. Хоб. Ана бихел ака, хай чӣ кор кунем ака? Ай пушти кор шав ака, аҳамият нате ба худо ягон имконият ҳам боша. Ман ҳамин темаи ҳамун скалатай чи ҳамун темая ҳамун қаша фаҳмидум ки худат реклама кардӣ ака, баъд дар ӯ дурун конфликт байни худшон шудага, причём иҷа шумоона мегиранд дар публика ба он хотире ки шумо одамои публикаен, ҳама мешиносатона, ай пушти шумо мақсад хайр мегӯянд, реклама мекунанд, чӣ мекунанд. Ҳами ман ягон мулло нестам, ягон чӣ нестам, ҳамун қаша медонам ки ҳами одамое ки блогерӣ мекунанд, чӣ мекунанд, ҳамин сайтшон номаи аъмолшон мешавад. Фардо рӯзи қиёмат ҳар як нуқтаву вергли кори кардагишонда савол ҷавоб мекунанд. Бале. Бале. Ҷурам ки ти бега хона мерем, вай авусу мега пуштакота мемола, поакота мемола. Бо вай авусу мегарда, мега ман хизмат кардам. Фақат хеле видео монтаж карда, поакота мемола, пуштакота мемола. Субҳоналлоҳ. Барои вай акай лангарӣ ай пушти кору бору чав, ютуба тарк накӯ. Ана гап нест. Ба худо ман ай замин то осмон минадорам. Хита як бор дар футсити дидаги будум, якум этаж дар як точкачаи реклама кардаиста будӣ, кати салом алейк карда будум. Аку хита ҳар рӯз дар ҳар ҷо салом алейк мекунанд, дар ёд ҳам надорам, як бор ай наздик дидагим та. Ба ҳамун хотир ай пушти кору бори зиндагӣ шав ака. Акай бобоҷон кафеи камариёб ми куҷо биё гуфта, ман ҳами 20 минут то ҳамун кафе гуфтум, боз набардорӣ, ҳамунҷо мебиём гуфтум. Бо набардорӣ, хай бо ай пушти кору бор мешавад. Гап нест ака, зинда бошӣ, Аллоҳ баракат. Аллоҳ нигаҳбон, худо ҳама нигаҳбон бошад. Хоб майли. Хоб. Ангари зинда бошӣ. Саломат бошем бародар, саломат бошем. Бобои лангарӣ, худованд ҳама вақт саломат бошӣ бародарҷон, саломат бошӣ. Бобои лангарӣ шоғалро бигӣ як эмунисаме таваккал ҳамаш ба худо не. Бародаро телеграма да агар боша ягон бародаро гап задан марҳамат биёин гап задан, ки агар ки набоша бифурӯем бирем дига пай кору бор. Шерои нар подписаться кунед, на бача бизане лайкот не, як соат шид дар ми эфир шиштагием. Нигаҳ кунед ки як соат шид мо дар ми эфир шиштагием, ҳичи. Алло. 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 Бародари ҷонам, овозат нест. Салом алейкум. Салом алейкум раҳматуллоҳи баракату. Ва алейкум ассалом бародар, алейкум ассалом. Бобош я моам та кофтесам намеём. Номром ҳаст, намедонам ака чӣ хел наёфта шумо худо. Алло. Мегум номрои мегум ман бобо ҳаст, шами ҳам намедонам. ошида номро таме ков намеё. Мегум номрои ман ҳаст, ман намедонам худо чӣ хеле наёфта шумо. Ба худои адад видео дорум. Амора парт омад. Ҳам ру майшояд меша охи, ҳа? Чӣ масъала хати ака? Ҳа, масъала яки қатӣ. Исен мо Чӣ гапа, чӣ мега бо, чӣ кор карда? Ай адда видеош ҳаст, ай. Амора рафтум парт омад. Зинакш мегира ба. Э, ман бародар кӯшиш намекунам барои зинаки як кас гирифтан. Марҳамат, чӣ кор мекунанд, кардан мегирам. Лекин чӣ видеое ки худат намегӯш? Монаш ҳаминҷа бачаҳо ҳама каса бинанд. Не, ура да WhatsApp фирметам. Майли фирте. Ма да WhatsApp. Да WhatsApp фирш метам бобош. Ям вай. Номро та Медонӣ доштам. WhatsApp-о? О, номро та доштам, имрӯз ба аяк кас бо аяк да акай бобоҷон гирифтам. Тамом бародар, гап нест. Нига кор бор созе охи? Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр бародар, алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Хай, худо соз бошен, тен бошен. Амия нате бобош. Амия Иншолло гап нате. нест бародар. Гап Амия нест. нате. Просто хизматҳои Саломат хита бошӣ. мебинанд ку, хизматҳои хита талхакаф мешаванд. Лабай. Кадом ҳоҷӣ? Тамом ин омад. Мошиноз парковка мекунем. Гап нест. Зинда бошӣ шери нар. Гап нест. Бобош, Лабай. Бовар ки меҳнатҳои хита мебинанд, дигар намедонанд чӣ кор кунанд. Хай, ки Ами ами феълан. ами гуфти худо рекламаро бизад дар янгаро ишке. Тавар гап зан ба худо феълан. Бовар ки бобош. Таваккал шон ба худо. Майли, хай бобош, паноҳтон ба худо бобош. Хоб бародар ҷон, гап нест, зинда бош, Алло баракат та, зинда бошӣ. Хоб. Шерои нар я 300 та лайк кунен, баъд бибурем бирем. Абача подписаться кунен, лайк монен, як як чиш кунен ки што бемардакои хуб. Абача мо бегона нестем ку. Ҳар куна аҳамият нате. Гап нест. Ҳоҷи ҳоҷи салом алейкум, ҳоҷи чӣ хеле бародар? Гап нест, шерои нар, гап нест. Алло баракатон та, гап то надорам. Бобош телеграмаро бардорен илтимос. Охи шумо мара занг бизанед дар ниҷаи телеграмда дар иҷа занг бизанеда ман вардорумтон. Ман намедонам шумо мара телеграма дар уҷа занг мезанед, ман вардорумаш ай эфир мембра, дар эфир дига ман чиз карда наметавонам. Бо дар телеграма занг мезанад. Шери Алло зинда бошӣ. Саломат бошӣ бародарҷон. Саломат бошӣ. Алло баракатон та. Зинда бошӣ. Бош салом алейкум. Алейкум салом бародарон. Дар бораи Аюб чӣ гуфтанӣ? Аюб як девона. Ман чӣ бигӯм дар бораи ӯ? Ман як ҳишор нахоҳ ки дар бораи ҳамун бихезам ягон видеои соз кунам ягон чӣ кунам. Динет шудан бисёр одамо намедонам, ман худам як соата ёд гирифтам. Ростига ина ман мефаҳмонам чӣ хали дуромада пайваст шудана просто. О, бугу чон. Уна Телеграм да медроем бародаро нигаҳ кунед. Ссылка да медроем. Ина ҳами ссылка да присоединиться мекунед, ждать мекунед. Оз ман гап задестам, ман занятым, оз ҳами Ана дидӣ? Ина бародар, инам хеле медроем бародаро. Ягон пинӣ надора. Ман худам як соат ози Дидем бародари азиз. Бобоҷон, чӣ ба намехонӣ? Ҳаким мехонам ку, бародар, Ҳаким Алиев мехонам ку, бародарҷон. Лангари боло кун, гап дорамад. Лангари. Ва алайкум ассалом, бародарҷон, алайкум ассалом. Тинҷ ака, коро хуб ака? Алҳамдулилло, бародар, шумо хубен? Ака Лангари, як чӣ пурсам, акаҷон, ҳамин як мошини фурӯшӣ буд, ака, мумкин ки аст ки як мақсад мошина нишон тем, як реклама ҳамин бачаҳое ки Дар миҷа? Ҳа, ҳаминҷа да, ака. Ишонуште, бародар. Ҳамин авария ба ғалдагӣ будем, рости гап, срочно пул дакур, ака. Ало мушкили то осон куна, бародар. Ишонуште, бубро, ишонуште, бародар. Э, агар мумкин боша, мақсад, иҷозати нишон тем. Иҷозат. Ҳазор раҳмат. Э, мошин мақсад, ака, срочно фурӯшӣ. Ҳамин опелча, мақсад, 170 000 расход карда, ака. Мошин на ходу. Баллонот, мақсад, пачка. Зимний чор колесо задаги, ака. Ина. Да, мошин дар куҷо қарор дорад? Мошин метро Молодёжный, ака. Ин ҳамин состояние полный бандитский, ака. Мақсад, ин ҳами хел состояние ба ман оварагиам, ака, таш пӯстагӣ надорад. Любой сервис мерам, бардошта бина, проверка куна. Автомат ё механик? Механик, ака. Ин мошин механик, мақсад ки оз ман дарунша нишон метиҳам, ака. Ин мошинча гарани зӯр карги, мақсад. Ҷои таъриф не, 570 000 вложить карги, ака. На, оз ман мошина мекушом, ака. Оз як дақиқа. Ягон харидор боша, ака, мақсад, мефурӯше, мера. Ина дарун шакари Лангари. Кожаный салон. Полный ход. Мақсад, мошинча ҳамин ҳолат ба қарор дора, ака. Чанд таксист? Ина, акаи Лангари. Ина, ака, кожаный салон, полный чистота. Мақсад, ин мошинча ина бо бин, акаи ки Лангари. На, инҷа ози, мақсад, наха медрорам. Ина, ака. Я бин, акаи ки. Я тада дар мегира, ака. Ина, мақсад, колонка, палонка, любой чи дора, ака. Ҳамин ҷои мешидагиш, ман ин мошина худам, рости гап, 300 000 гирифтам. 170 000 вложить кардам, мегирам гуфта, мақсад, як мошин авария ғалдагӣ будем як ҳафта пеш. Ҳамин ба срочно фурӯхтанам дар кор, ая, ака, қаздор шудаги, ака. Агар ягон мошинхар боша, ина любой сервис мерам, проверка кара гира. Ман фаҳмидам, бародарҷон, чанд сумуша гӯй? Ҷои пулгирӣ мешудагаш, ака, ина ман 370 000, ба худо, дина бачаҳои сор омадан, рости гап, 350 000 карданд. Чорта колесо, акай ки Лангари. Чорта колесо задаги, ака, 21 000 ба дина не париро задагӣ будам. 21 000 рубл задаги, ҳамин резина худаш. Мақсад, ҳамин ҳолатда қарор дора, мошинхар боша, ина, пожалуйста, ака. Тамом, фаҳмидам, гап нест. Номро ма гап занам, ака? О, бугу, бугу, чӣ бане? 915 144 45 63, WhatsApp. Ама. Ин ҳамин ҳолат, ака, ки мақсад, мошинча нормальный. Хаб биёд, агар клиенти нормальный бошад, муомила мекунем бо. Нашод документ, ака, 200% мошин дар номи худам, ман гражданин. Мақсад, мошин ягон рубл қарз парз, документи фальшивый не, 200% документош нол. Ягон рубл қарз надорад, документ дар номи худам. Ин ҳамин хел ҳолат, ака. Ҳаво, бародарҷон, гап нест. Гап не, ҳазор раҳмат, акай Лангари. 915 144 45 63. Ҳазор раҳмат. Бародарҷон. Худо нигаҳбон, баракат ё, ака. Хоб, зинда. Майли. Бародаро, дидем мошина, хай, бародароед ки мошинхар бошанд, марҳамат, ина акада занг бизанед. Бародароед ки мошинхар бошанд, акада занг бизанед. 370 пасанга бародари азиз. Алайкум салом бародар ҷон, алҳамдулиллоҳ, раҳмат. Шумо нағзин, хубен бародар? Бародар, тамом бародар, ман бирам наказать кунам, ман бирам тюрьма бишинам бародар. Шумо бо чақчақ бизанен ки пага амния бихелис кард. Оди дакҷои хел бародар бира. Э черина. Тамом нигаҳ ки астағфируллоҳ мегӯм, нигаҳ ки бародарҷон, ҳоз як каса мезанӣ, медонӣ меравад дар номи заявление менависонад, чӣ корат мекунанд. Вай зан бирава худаш аризаш бинависонад. Барои чӣ ман кори як каси дигар дар лезит кунам бародарҷон? Ҳоз ту медонӣ ки бародар мерай бекашӣ мегирӣ меориш? А? Чира? Лаба лаба. Хайна э бародар, барен маҳкамаш кунин, ҳамин пиштигирия. Баран маҳкамаш кун ва бибарам ба ҷавобгарӣ. Э бародарҷон, э субҳоналлоҳ, бародари азиз, 4-5 акай бузбала дорад. Ман коршо бирам буд кунам. Кай бигиран акош публикни бибинан, чораша бибинан бародарҷон. Ман бибинам бародари азиз. Ту худ бес элементарный чиза бародар фикр кун. Ага медонӣ чӣ проблемат мекунанд? Дар ҳолате ки қуш нестам, гирифтан қушум кардан, вале бирам қушам ба номи Худо медонӣ чӣ гапҳое бо чӣ туҳматҳоем намекунанд. А бача ба Худо паноҳ ба сӯи Парвардигор аз туҳмат. Э бародар, он амуша нигаҳ ки ришиш ними қадар мондагӣ гап задаестай ки мега ки ман дар любой ҷо миём гап мезанам, любой ҷо да миём, любой хел биромадай мара угрожать кардаестанд ки мара мекушанд, мара ита мекунанд. Э бача, битарс аз ӯ одаме ки наметарса аз Худо. Любой проблема да дучорат мекунад, любой проблема да бародарҷон. Барои вай одам наметарса аз Худо, вай одам номуси мардакӣ надорад, вай одам нест, дар вуҷуду баданаш номуси мардакӣ нест. Дар ҳолате ки нест бародар, чӣ хел ман дар ҳамуҷа бирам бигӯм ки ман бояд дар ҳамуҷа бифаҳмам ки дар ҳамуҷа намихел намихел. Биёянд мардакҳое ҳастанд, биёянд бираванд бибинанд бародарҷон. Акам биромад бирафт, гап мезанем, гапи мо пулу 61 ҳар душ як яка мара мегӯӣ ки бихез бира. Шумо наму одаем, одамоин гоги, гоги ту номта нигаҳ ки як бор номта ту ба номи худат, худат ба номат уже вай ин номта гоги мондай наметавонӣ бирай уна гоги мекунӣ, чӣ кор мекунӣ бирай бикунӣ, наметавонӣ бирай ҳамун склада бирай дар ҳамун ҷо биза бира уна. Алло. Линга ки бивардораву кайфа ки кунаву азоба ки бикашам. Худо қасам медонам да тоба кам. Алло. Алайкум ассалом ака. Бобо сози хуби, саломатиё хубай? Алҳамдулиллоҳ, Худоро шукр, шумо нағзин хубин? Алҳамдулиллоҳ, аҳли байт ҳама хуб? Алҳамдулиллоҳ, Худоро шукр, раҳмат. Шумо нағзин хубин? Алҳамдулиллоҳ, родной ма. А, Усеҷа хеле брат, сози хубе, коро хуб? Алҳамдулиллоҳ, мардбача кушем худат мефаҳмӣ, коро хуб, зиндагиё нағз? Алҳамдулиллоҳ, Худоро шукр, меша раҳмат. Шумо хубин, кор бурама хубай, тинҷе брат? Алҳамдулиллоҳ, родной. Мусафед чӣ хелай, Мусафед, саломатӣ хубай? Мусафед алҳамдулиллоҳ, ҳамин нав ҳаҷ шӯӣ кардум, гаштан омадан, алҳамдулиллоҳ. Э, мошалло, беҳтарин. Қади кампир шӯиш кардум, ҳо, ҳамин нав як ҳафта шуд омаданша. Беҳтарин, беҳтарин, родной. Кори беҳтарин накардӣ. Ой, инам хеле дига. Хуб дига, коро хубам. Шукри Алло, родной, шукри Алло, брати нар. Я Лангарҷон. Зинда бошӣ. Ҳами яде гап дорум, бобош. Гап за, шеринат. Ҳами бовар кунӣ накунӣ, аҳамият додум, ози якман нав эфири дур омадум. Ҳақорат мекунанд, ҳами гапҳои безеб. Охе, бародаро, ку ҳами як тат худда савол бите, ки 10% хизмати ҳами мужика кардагӣ да ҳаёт ё ки не? 10% хизмати ҳами мардака да ҳами мардуми тоҷик кардагӣ? И пад на семья обод мемона, на худаш. Охе, якам акак ҳамун даҳанара бигирен, охи. Беҳтарин, бобош, дига ҳама хуб. Аҳамият натеи. Гап нест, иншолло. Бисёр шидагиай. Главный саломатита, шери нар. Иншолло, бародарам, иншолло. Иншолло, ба амри Худо, иншолло. Яде гап хабар шунавидагим, Лангарҷон, иншолло, ки ватсап да голос кардагим, голос мекунем, родной. Гап нест. Мақсад гапи публика неста, эҳтиёт пухта, главный. Гап нест. Худоёру мададгор, шери нар. Дар амони Аллоҳ. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ва алайкум ассалом. Хоб, брати нар. Алайкум ассалом. Хоб, брат. Хоб. Хоб, брат. Охи, бепул накардай. Охи, аму чизит ки номаш гирифтестай, ҷура, нигаҳ ки. Аму чизит ки номаш гирифтестай, ба фикрам ки оли надидай ӯ чизата. Аму чизи дар чи апат, охи. Бебахшида, мо ай қади раҳ омадагӣ нестем, охи, ки ту бихези, дига чизи бифорад, гап занӣ, паҳати беномуси даюс. Наметавонӣ та биброи, хеле мардак бори, биброи, гап занӣ. Паҳати даюси беномус. Алло. Давай. Чӣ бобой? Алҳамдулилло, бародар, шумо хубен, тинҷин? Абубакр, садқаи номи Абубакрат кина. Ами садқаи номи Абубакрат кина. Охи, ма ки номард ки бошам, ту язнаковӣ медрои дурун? Ма ҳайрони тием. Агар язнаковӣ бошӣ, язнаков бошӣ, шерои нар ҳастен, ягон кас, ягон зангир ҳастен? Ҳами Абубакр язнаков тестай. Ҳаст ягон кас, ягон зангир ҳастай? Ришканӣ, бобош. Такмин кардем, гирифтимуш, бародар. Ман хати намешавад, даст вардорен, сағиро, даст вардорен. Ба ман намешавад, тари даст вардорен, смайлаки панҷа. Хайр, бародари азиз, иншолло ки ба хайр аст, зиқ нашед, ҳамаш хуб мешавад. Так, худо нигаҳбон то мушаҳан, шерои нар. Я сесадаш кинен, зур мешавад. Лайк ами бародаро, ҳами болои экран да ду бор ами хеле мезанӣ ку, худаш лайк мешавад. Тамом, ами ду бор ами табзаниш, тамом. Ана шом шидесай, бародарҷоно, шом, шом, шом шидесай. Ма бибром. Хай, бо иншолло ба амраи худо бо ҳамин дуруно даем суҳбат мекунем. Але, салому алайкум. Аб гардум то не, шерои нара нигаҳ ки, дидӣ, охе. Эй, ире як як бура нигаҳ ки чанд қашид. А нартон бинем. Яъне ана анаи дига гап. Нарен барои оха нар. Ам наритона камка ишон тани шағло чун мембран мераванд. Эбида та мезанӣ болои экран да, тамом. Салом алейкум, бобои Лангарӣ. Алейкум салом, ака, алейкум салом. Э, шери Алло, сози, хубӣ? Алҳамдулилло, сози, ака, хуби, тинҷи, курако хуб. Шукронаи Парвардигор. И қарузо гуфтем, я бибрем, қай талоқа кунем. Чӣ ёд дорӣ, акаҷон, дар рӯзои сахтӣ? Алҳамдулилло, шерина. Худованд Алҳамдулилло, сабрат худоро бидиҳад. шукр. Зинда бошӣ. Иншолло ҳамаш хуб мешавад, бародарҷон. Иншоалло ба Акай Лангари, худата ба ҳар як девонаву даланг худта баробар накун. Чизе мегам, бо гуфтаам бигӯянд, дигар таваккалш ба Худо, сарта вайрон накун, ака, зинда бошӣ. Гап нест, зинда бошӣ, бачаёча, Алло баракат. Зиқ шавид, намебонем, ака, дар баратем ҳама вақт. Нари нар. Алло нигаҳбон бош, акаҷон, ҳам пешравӣ ҳам мехоҳем. Зинда бошед. Хо. Так. Салому алейкум. Ҳазрат, сози, хубӣ? Э, бародари қанд. Овозат нест, бародарҷон. Овозат нест, бародар. Бародаро, Худо нигаҳбонтон бошам, бовар ки хунук шудааст. Шӯхӣ ба шӯхӣ хунук шудааст. Иншоалло ба амри Худо алоқа даем, бо ҳамин дуруно даем. Шом шуд, шомам хонем, бародарҷоно. Чӣ гуфтем? Худо нигаҳбонтон, а? Зинда бошед.